Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, чанд рӯз видео накардам. Аввали моҳ серкория 28 ноцумон наздикомон бор заказ мекунанд. Атоми чихеле ки медонем, ма дар ширкат кор мекунам. касоне ки мехоҳед қати мо ҳамкорӣ кардан, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран ай духтарако. дар ширкати Атоми кор беҳад осон ай. ҳамагӣ дар як сол 2 бор харид мекунӣ, яъне дар 6 моҳ як бор дар 1800 рубле ягон чӣ мехарӣ, аллакай аъзои ҳамин ширкат мешавӣ ва метавонед ки ҳар ҳафта мисол рӯз сешанбе ойлик гирӣ. дар ин ширкат дӯстони азиз як моҳ пас ойлик наметиҳанд. дар ин ширкат ҳар сешанбе ойлик мегзаратонад дар картатон. барои ҳамин дӯстони азиз, кадоме мехоҳед кор кардан, марҳамат, рақамҳои мада бинависед, ма ҷавобтон медиҳем. ногуфта намонад ки ширкат ба наздикӣ дар тоҷикистон филиали худша мекушояд ва беҳад осон мешавад. доставка ҳама чӣ ва чӣ хеле ки медонед беҳтарин маҳсулота дорад, сифати аълоқати. кадоме дар кораи борои ҳамин ширкати Атоми, ҳамин рақамда бинависед, бо шумода хушудтар мефаҳмонем. дӯстони азиз, ман худам ай ҳамин намуд набор заказ кардам, вале наёмадай, нарасидай, на дасти дугонамай ба наздикӣ роӣ мекуна. ана ҳам кремош зурай, чӣ хеле ки мегӯям визитная карточкаи ҳар як зан дастошай, дастотона ҷавон нигоҳ медорад. нархаш уқа қимат нестай, арзонай, лекин чӣ мегӯянд, эффекти зур дорад. ҳама маҳсулотҳои Атоми эффекти зур доранда, дар талабот ҷавобгӯянд. ба ҳамин хотир хоҳем кор кардан ё ягон маҳсулот харидан, марҳамат, рақамҳои мода бинависед, мо қати шумо суҳбат мекунем, ҳама чиро мефаҳмонем. омадем қади дилафрӯз рафтестем уже тарафи ТЖК. дӯстони азиз, мо гостиницамон дар Якасаройский район буд. райони ёғузки дарахтоша бинед, хонаша бинед. дӯстони азиз, ма дар чӣ маҳкум шуд, ранги душанбеи пештарам хибдагда гулзор, ами сабзада, дарахтам, хеле чизо пешои хонаҳои одамода буд. баъдан одамои дига вай буданда, одамои ҳар миллат буданд. дар кӯчаҳои мо ободонӣ буд. баъди ҷангҳо ҳама ҳарсу омад ва ёд рехтан рафтан. вале симент шид дига, на дарахт мебинӣ, на ҳечи. ия ҳоли камай дарахт дошт. усои кӯчае ки ба дӯш омадам, ай ду тараф 100 бар гул, ҳамаи чӣ карочи. та омаде мебинӣ масҷид. ай гулако дар ҳамҷа давидаст. масҷид нарасидем. торатхонаш ку люксай, бовар кунӣ. ина худаш торатхонаш отдельно. ҳамин кӯчаи чия, мумкин масҷиди ҳамин кӯчаи. тамошо кунед, ира бинед чӣ хеле хушрӯ. сочетанияи рангҳо, дизайни замонавӣ. зӯр. ҳамин здания ранги славянский. Здание славянский дар Тоҷикистон аст, канам хали дизайнш. Атоми ходиста дилафрӯз. Давайте покушаем. ба сӯи бозор бояд бирем, ай бозор ба сӯи Тоҷикистони азиз. пешай рафтан омадем ҳамин Magic City. кӯшта ина ҷи хеле ҷо будай. ах ти, ана иҷа ҷои зур барои суратгирӣ. вауски вауски. дил бара ҷа вообще-то шавма недора, рӯз не ки мо рӯзида омадем барои ки бо бирем тарафи хонамон. шавда фонтанаш цветное.
هواش تازه دارن اگان موسر پوسر و بگهی شو کنسرت میشه فقط در اینجا. آدمو رو بینید. تکسیره نشکد یعنی چکای تاکسی اومدیم نمیدونیم که کجا باید ما بشینیم سترانه گفت سترانه شب تماشا بینید عزیز ما در یا تاکی ماستیم در یا تاکسی راز داریم که آدم شپر کنه امیو میدونن که نرخ نمیدونی که خیلی میگن میگو چند سمه شستم اما اوجا میدونیم نرخ نه گفتم ارزان چند ارزان گفتم سیسم نه 100 کیلومتر من 100 گفتم میشه واسه کس و آدم دیگه هم بود خیلی مال میشه شیشته می آدم دیگه میگیرم میریم تمام سفری ما با ازبکستان در اینجا دوستان عزیز تمام بشه همه در خیر آمد برای تمانیات نیکتون دوستان عزیز کار کنید در اتمی در توزون در شرکتایی که من کار میکنم برای که من شما رو دروغ نمیگم آینده دارن این شرکت ها خوش نگه ندارد